дар ҷараёни музокироти навбатии марзӣ ки аз ҳау то чр декабр соли 2024 дар шаҳри ботканди қирғизистон доир шуд тоҷикистону қирғизистон тавонистан боз комтр мети қиттаҳои басии марзи муштараки байни ду кишварро мушаххас кунанд дар ин бора рӯзи чр декабр девони вазирони қирғизистон хабар дод биноба иттилои расмӣ тибқи тавовуқ аз аум то чр декабр дар ботканд мулоқоти навбатии гурӯҳҳои кории харитасозӣ ва гурӯҳҳои кории масоили ҳуқуқии ҳайатҳои давлатии тоҷикистону қирғизистон оид ба таъин ва аломатгузории марзи ду кишвар баргузор шуд дар ин мулоқот гурӯҳҳои харитасоз аф0 километри марзи давлатии қирғизистону тоҷикистонро мушаххас карданд тарафҳо корро ҷиҳати муайян кардани қиттаҳои боқимонда дар мулоқоти оянда ки дар қаламрави ҷумрии тоҷикистон доир мешавад идома хоҳанд дод оид ба натиҷаҳои мулоқот протокол ба имзо расид гуфта мешавад дар иттилоия ҳамчунин таъкид шудааст ки мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум гузашт дар бораи ин ки тоҷикистону қирғизистон ин дафъа бар асари кадом қиттаҳои баҳсии марз ба тавофуқ расиданд дар иттилоияи расмӣ ягон тафсилот дода нашудааст баъди чандин соли рукуд дар музокироти масоили марз душанбе ва бишкек тавонистанд дар муддати ҳамагӣ дувуни моҳи охир боз адду километр марзашонро мушаххас карданд ҷонибҳо дар бораи аллакай муаян шудани боз نوت فویس خط مرز خبر دادند و پریزیدنت قرغزستان صادر جبوروف اصار امیدواری کرده است که مذاکرات مسئول مرزی با توجکستان علکه در بهار سال 2024 به انجام رسد. با گذشت بیش از سی سال سقوط ایتیاد شوروی از 270 کیلومتر مرز توجکستان و قرغزستان تا کنون بیش از 330 کلمترش همچنان تاییم و علامت گذاری نشده است در های باشه که در مرز توجکستان و قرغزستان جوگیر شدند هر سر چند وقت بر سر آب و زمین و چراگا و رو منوقشه و رخ میگند این منوقشه و به با تیرپرانی ها میپیچند و باعث علاقت مردم از دو طرف میشوند در سالهای 2021 و 2022 در نتیجه خورد های مسلحانه در مرز دو کشور نزدیک 200 نفر کشته شده بیش از 700 نفر از هر دو جانب زخمی شدند